аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. иноят Насриддин. бори гарон. ҳикоя. дасте болои сараш дароз шуд. чунон дароз шуд ки аз хонаи хоб гузашта ба болори кандакории меҳмонхона расид ва ӯ бо ҳарос бедор шуд. даст дар фазои нимторики хона ғайб зад. чашмаш ба торикӣ одат карда, дар гӯшаи дигари хона гаҳвора ва назди он ҷойхоби завҷаашро дид. ин хоб буд ё? ба дилаш бештар раҳ ёфт ваҳм. нахот касе дида бошад. не, надида буд. дида бошад чӣ? тирезаи меҳмонхона панҷара надорад. болокории ин ҳарду тирезааш аз ҷониби дарвозахона. худаш ҳамин хел сохт. барои маҳрамии ҳавливу даробарои бемалоли меҳмон. устобарот сари ҷойгаҳ ба андеша рафт. рафта хабар гирад ё хоб кунад? не, хоб мекунад. азбаски пеш аз хоб ҳамин тахминро дар сар дошт, хоб дид. аҷаб не, ба назараш намуд. ба назараш намуд. хоб мекунад, аммо хоб дигар ба чашмаш наомад. паҳлӯ гашта худро тасалло дод. тахмину ҳароси беҳуда. касе ҳад дорад як поси шаб ба хона даромада васаҳои шифтро кобаду. синаш ба ҷое расида то ҳол нашунидааст ки дар деҳа ба хонаи касе дӯст даромада бошад. тахмини беҷо. воҳимааш бофтаи андешаҳои махшуш. ҳеҷ гап нашудааст. дастеро ҳам надидаасту зери васаи шифти меҳмонхона низ чизе нест. ҳеҷ чиз нест. осуда хоб кардан лозим. 1, 2, 3, 10, 40. аз куҷое шунида буд ки агар хоб парад то 100 шуморӣ. бори чорум аст ки ӯ то 100 мешуморад, аммо хобаш намебарад. паҳлӯ гашту боз шумурд. такрор ба такрор шумурд. дид ки кораш беҳуда. дарро бесадо кушода рӯи ҳавлӣ баромад. нури моҳ чунон равшан буд ки ҳатто масофаи дур нағз дида мешуд. муддате карахт шуд. меҳмонхона пури чизу чора. 2 тахмон курпаву курпача, 4 қолини ҳанӯз қаташ нашикаста, 2 сандуқ лаболаби матоъҳои қиматбаҳо, телевизори ранга. усто ин чизҳоро ба гӯшаи хаёл ҳам намеовард. ҳушу ёди ӯ ба васаҳои кандакории меҳмонхона банд буд. нахот. бо ҳарос ба гирду атроф назар андохт ва чашмаш ба табари назди зинапояи айвон бархӯрд. дилаш ба шиддат мезад. садои онро баръало мешунид. барои ногаҳон дастгир кардани дузд дари нимроғи меҳмонхонаро оҳиста кушода ва бо шаст худро дарун гирифта чароғро гиронд. дар меҳмонхона аз дузд ному нишоне набуд. дар сақфи 11 болораи саросар кандакорӣ низ нақши дасти ғоратгар ба назар намерасид. усто андаке осуда шуда бошад ҳам дилаш ҳанӯз бо шиддат мезад. вай оҳиста рӯи диван нишаст ва назараш ба мошони пешгоҳи хона афтод. ба асрори нимроғ шудани дари меҳмонхона сарфаҳм рафт. усто ба 7 авлоди гурба лаънат хонда ба ҳоли худ табассум кард. дар лаб табассуму дар дил ҳанӯз ҳам ҳаросу тахмину шубҳа рӯи диван дароз кашид. нигоҳаш боз ба ҳамон чанд васаи имрӯз канда аз нав ҷобаҷо кардааш мутаваҷҷеҳ шуд. ба назараш чунин расид ки васаҳоро пас аз ӯ касе даст задааст. агар ҳамин тавр не, чаро васаи чорум нисбат ба васаи сеюм поёнтар фуромадааст? ё ба назараш ҳамин хел мерасад? не, касе онро кушода аз нав ҷобаҷо кардагӣ бар ин. аз ҳамин тахмин ба дилаш боз шубҳа роҳ ёфту сари по шуд. ба таҳхона фуромада табарчаву меҳкашак овард. курсиро болои миз монда рӯи он баромад ва бо эҳтиёт 3 васаи ба болори зарандуди гулкори андармон кардаашро кушод. аз таги васаи кандакорӣ сақфи тахтапушти хона ва рӯи он каф бар ин халтачаи бо мехча ва чӯб пармагардида намудор шуд. хайрият. нафаси сабук кашид ва халтачаро бо эҳтиёт кушод. дар партави чароғ рӯи кафи ӯ 4 тангаи зард ҷило дод. ин тангаҳои зард имрӯз дар дасти холаи садқа ҷило дода буд. аз нури чароғ не, аз нури офтоб. усто охирин тирезаи хонаи навро ки барои тарҳу шакл гирифтанаш 2 моҳ банд буд устувор мекард. аввал ӯ ба ин ҷило бепарво назар кард
ва бо ҳамон бепарвоӣ ба паҳлучӯби тиреза мех гуфта пурсид: хола, ин тангаҳоро аз куҷо ёфтед? ин танга не садқа, тилло. ва шояд барои қуввати фикр ё худ қадри баланд доштани тангаҳо буд ки илова кард: тиллои асили Бухоро. асили ноасилашро аз куҷо медонед? бо ҳамон бепарвоӣ табассум кард усто: аниқ медонам садқа. раҳмати модарам ҳар 4 тангаро 3-4 бор дандон зада мефаҳмонданд. ҳамин 4 тиллои асил аз модаркалонам меросмондагӣ. оҳо, тиллои таърихӣ гӯед? ҳа садқа, таърихӣ. таърихӣ бошад, эҳтиёт кунед, гуфт усто ва гапро ба ҳазл бурда илова кард. агар ягон вақт археологҳо кофта ёбанд, зеби осорхона мешавад. тилло зеби осорхона не, зеби мард дорад. садқа, ба гапам бовар кунед, қуввати миён аст тилло. раҳмати бобом то 90-солагиашон асо гирифтагӣ не. оҳо, умри бобаракат дида будааст ку? гуфт усто Барот ва устувории тирезаи шинондаашро бори дигар санҷида илова кард: ана, хола, хонаам тайёр. фақат рангу бораш монду халос. инаш аз дасти худи Нозирҷон меояд садқа. ҳамин ки омад аз паяш мешавад. илоҳо барака ёбед. давру даврони набираву абираҳоро бинед. холаи садқа ба лаб дуо дар даст тилло ба пешайвон баромад ва ҷомаи биқасабро ба китфи усто партофт. муборак бошад садқа. холаи садқа инро гуфта ба кафи дасти усто ҳамон 4 танга тиллои сифаткардаашро гузошт. инаш чӣ, хола? ҳайрон шуд усто. ҳаққи хизмататон садқа. охир як тин пул надорам садқа. буду набудам сарфи Нозирҷону хонааш шуд. хайр, ҳеҷ гап не, кадом вақте ки пул ёфтед медодед. охир ман ин тангаҳоро чӣ кор мекунам? боз танга гуфтед? танга не, тилло садқа, тилло. шукр, шумо одами ҳунарманду ба давлат. пули бисьёр доред, аммо тилло гапи дигар. пул коғаз асту дам ба дам мешиканад. тилло давлат асту насл ба насл мемонад. усто Барот хост 4 тангаи зарди холаи садқаро ки аллакай ба кафи ӯ гузошта шуда буд, ягон сабаб оварда баргардонад. аммо нашуд. дар дами дарвоза Салом Милиса пайдо шуду сухани ба даҳон овардаи усто ногуфта монд. ӯ бо ҳарос даст ба киса бурд. аввалин бор аз музде ки бар ивази меҳнати ҳалол аз мардум мегирад, ба дилаш ҳарос роҳ ёфт ва ҳаросаш аз суханони сарбастаи Салом бештар шуд. боз ин чӣ нағма? чӣ садқа? аз усто ҳам бештар дар ҳарос шуд холаи садқа. ҳароси ӯ аз тиллои ҳамчун музди меҳнат ба усто додааш не, аз ваҷҳи писараш буд. нозир 4 сол аст маҳбус. аслан ӯро барои авбошӣ ба муддати 1 сол аз озодӣ маҳрум карда буданд ва ин муддатро адо накарда боз як гуноҳи дигар ба муҳлати 3 сол зам шуд. ҳар ду дафъа ин хабарро Салом Милиса оварда буд. Салом ба ваҷоҳати пурташвиши холаи садқа зарраи эътибор надода, зинапояҳоро шумур мекардагӣ бар ин бо виқор як қадам монда боло баромад ва шапкаашро аз сар гирифта рӯи панҷарӯби айвон нишаст. чӣ рӯзатон намегузарад? саволи Милиса аз пурсиш дида бештар оҳанги таҳдиду иддао дошт. усто бо сарфам нарафт ки ӯ чӣ мехоҳад. аз виқору пуписаи Салом ғашаш омада бошад ҳам нарм пурсид: чӣ гап мулло Салом? Салом ба ҷои ҷавоб ба холаи садқа савол дод: чанд пул додед? ба кӣ садқа? ба кӣ мешуд? ба усто. 400 сум садқа, гуфт холаи садқа бо назардошти 4 тангаи ҳоло ҳозир ба усто додааш. расо 2 моҳ шабу рӯз нагуфта кор карданд. ба иззаташон расида натавонистам, гур беваву бечорагӣ шавад. дидед усто, боз чӣ гап гуфта гулпурсиам мекунед. усто Барот боз нафаҳмид ки ин ҳомии қонун дидед гуфта ба чӣ ишора дорад. агар гап дар сари ҳаққи хизмат бошад, усто он кореро ки иҷро кард барои дигарон ба 600-700 сум ҳам намекунад. охир аз пойдевор то дару тиреза аз даст баровардани 3 хонаи пешайвондор кори саҳл нест. ин хел хонаро як бригадаи бинокор қариб 1 моҳ месозад. ин корро ӯ ба хотири беваву бечорагии холаи садқа кард. усто медонад ки хола ба ҷуз нозири авбош касе надорад. ҳамин писари якаву ягона низ дар маҳбас аст.
модари бечора бо орзуву ҳавас хона рост кард. ба он умед машаққат мекашад ки пагоҳ фардо писараш бармегардад ва ба хонаи нав келин меораду орзуву ҳавас мешиканад. бо ана ҳамин андешаҳо усто хонасозиро ҳатто киро накарда аз кор шурӯъ кард. беш аз 2 моҳ чӯб бардошта теша зад, ара кашида ранда кард ва соҳиби 4 танга шуда ҳоло ҳозир аз забони худи холаи Садқа фаҳмид ки ин 4 танга 400 сум арзиш доштааст. аслан ҳамин 4 тангаро ҳам гирифтанӣ набуд. агар саломи хомтама ногаҳон пайдо намешуд, ӯ тангаҳои холаи Садқаро баргардонида мерафт. кадом вақте пул ёбаду чанд суме ҳиммат кунад лом намегуфт. охир устод дар 20 соли касабадорӣ ба мардуми деҳа кам хизмат накардааст. сари ҳиммат аз бисёр бевову бечораҳо ҳатто ҳаққи хизмат нагирифтааст. хайр, хизмати холаи Садқаро ҳам аз ҳамин қабил медонисту бо ҷомаи ҳоло ҳозир сари китф партофтаи ӯ қаноат мекард. чашми баднафсро хоки гур сер накунад, қаноат сер. ин чӣ гуфтаният? аз ғазаб усто ба худ печид. сухани бемулоҳиза ба забон овардаи милиса чун дарафш аз ҷисму ҷонаш гузашт. ҷомаи ба китфашан дармон кардаи холаи Садқа рӯи арамайдаву парахаҳои пешайвон афтид. чӣ аз сиёсати давлат бехабаред? милисаам пас наомада аз ҷой хест ва шапкашро як шоха ба сар монда сахтар иддао кард. барои ҳар кор андоз супоридан лозим. дигар ба муфтхӯриву даромади бедарди миён роҳ нест. даромади ман бедарди миён? аз дарду алам нафас дар гулӯ печида гунаҳо суб сур шуд усторо. аввал ту ҳомии қонун як чӯби ин болорро бардошта бин. ӯ даст шоф карда болорҳои ялаққосии пешайвонро нишон дод. ҳар кадоми ин на камтар аз 60 кило вазн дорад. шабҳое ки ту бо тилло магазинчиву ато буфетчӣ арақ нӯшида сабзаҷонам сабза мехондӣ, ман то субҳ чӯб метарошидам. агар донистан хоҳӣ, худи ту ой Садқа оҳистатар, мардум мешунаванд, айб мешавад. ба байн даромад холаи Садқа ва саломро гилаомез сарзаниш кард. айбу шарм ҳам хуб гапи хуб аст. наход даромади усторо бедарди миён гӯед. нисфи иморати қишлоқ ҳунари усто ку Садқа. пули аз халқ мегирифтагиашон аз шири модар ҳам ҳалолтар. ман участкавои хола вазифа дорам ки наход вазифаатон одамро ҳақорат кардан бошад. боз гилаомез пеши сухани саломро гирифт холаи Садқа. бозору магазина бинед Садқа. савдогару арақхӯрҳоро сарзаниш кунед. наход омада коратон ба чӯбтарошиву хонасозии устобарот монда бошад. саломи аз гуфта пушаймон дар ҷавоби суханони хола узру маънӣ карданӣ буд ки усто халтачаи пур аз асбобро гирифта бо шаст аз зинапоя фуромад ва дами дарвоза овози холаи Садқаро шунид ки мегуфт: ой Садқа, ҷомаатон монд, ба нияти худатон духта будам а? сомиёни азиз, шумо порае аз ҳикояи нависанда Иноят Насриддинро бо номи Бори гарон шунидед. идома дар гуфтори дигар садо медиҳад. аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов.